Инҷо дафтари марказии Радиои Озодист ва шумо барномаи хабариро тамошо доред. Шаълои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст муруре мекунем ба сархати барномаи имрӯз, 29 ноябр. Парвози нарх аз миқёси байналмилалӣ то нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар Тоҷикистон, арзиши гази моеъ боз боло рафт. Додгоҳ омӯзгори гаппарторо 5 рӯз ҳабс кард. Раҳбарияти Донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон мегӯяд, муаллими баддаҳон корманди онҳо нест. Сабаби тарки кор кардани ин корманд сафар ба хориҷи кишвар гуфта мешавад. Ҳаёти занҳои танҳо дар Тоҷикистон ширин набудааст ва ё чаро бешавҳару талоқдида зери зарабин ва таҳти таънаву маломати ҷомеа қарор мегиранд. Ё мард нест, занако гап мезананд, байни ва ё мард доранд, ва ё гап мезананд, байни худшон мумкин мувофиқ намебиёнд. Аммо шурӯъ мекунем аз он, ки мақомоти Беларус Парвиз Турсунов, футболбози собиқи тими Хайри шаҳри Ваҳдатро, барои 2 моҳи боздошт раҳо кард. Ӯ ба шарти бозгашт ба Украина озод шудааст. Турсунови 43сола ҳангоми кӯшиш барои муҳоҷират дар фурудгоҳи Минск дастгир шуд, зеро дар Тоҷикистон ба ифротгароӣ муттаҳам аст. Мақомоти Тоҷикистон аз Беларус хоста буданд, ки Парвиз Турсуновро ба Душанбе таслим кунанд. Вай 7 сол пеш барои риши дарозаш аз ҳайати тими Хайри Ваҳдат берун андохта шуда, солҳои охир дар Дубай ва Туркия зиндагӣ мекард. Турсунов мехоҳад аз Украина дархости паноҳандагӣ кунад. Дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории Тоҷикистон нархи гази моеъ баланд рафтааст. Ронандагон шикоят мекунанд, масъулин шарҳ намедиҳанд. Ҳарчанд қаблан хадамоти зидди инҳисорӣ гуфта буд, ки қимати маводи сӯхт дар Тоҷикистон ба нархи нафту газ дар бозорҳои ҷаҳонӣ вобаста аст. Барод Юсуфӣ аз пайи ҳамин мавзӯъ буд. Ширкатҳои воридкунанда ва тоҷири маводи сӯхт дар тӯли як ҳафтаи ахир қимати гази моеъро то 40 дирам афзоиш додаанд. Ҳоло дар аксари кулли нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе нархи 1 литр гази моеъ 4 сомониву 30 дирам ва дар ҳама нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории ширкати Газпромнефт Тоҷикистон 4 сомониву 40 дирам ва мушоҳида мерасад. Масъулони ин ширкатҳо аз шарҳи сабабҳои афзоиши қимати гази моеъ бо баҳонаҳои мухталиф худдорӣ мекунанд. Аммо бархе аз кормандони ин ширкатҳо дар суҳбатҳои бидуни навор таъид мекунанд, ки монополия дар воридоти маводи сӯхт боиси ба ҳар қимат муқаррар кардани нархи маводи сӯхт, ба хусус гази моеъ, шудааст. Ба қавли онҳо, ширкатҳои воридкунанда бо манзури афзоиши талабот ба гази моеъ қимати онро дар таи як моҳи ахир 2 дафъа афзоиш додаанд. Афзоиши қимати гази табиӣ махсусан ба даромад аз мусофиркашонӣ зарбаи сахт задааст. Албатта, ин қиматшавӣ ҳамаро таъсир мерасонад, як манда не, ҳамаро. Дар Тоҷикистон аксари нақлиёти хурду бузург дар баробари бензин аз гази моеъ истифода мебаранд, бахусус нақлиёти мусофиркашонӣ ва борбар. Ба ҳамин далел болоравии қимати гази моеъ ба ҳама маҳсулоти бозор ҳам таъсир мегузорад ва сокинон мегӯянд, ки чанд рӯз баъд болоравии нархи ҳама маҳсулот, бахусус маводи ниёзи аввалияро мушоҳида хоҳанд кард. Дар Тоҷикистон ширкатҳои аслии воридкунандаи маводи сӯхт аз Қазоқистону Русия ба кишвар Газпромнефт Тоҷикистон ва Фароз номбар мешавад. Ин ширкатҳо ҳиссаи аслии бозори маводи сӯхт, гази моеъ ва бензинро дар даст доранд. Ширкатҳои хурди дигар ва нуқтаҳои фурӯши маводи сӯзишворӣ маҳсулотро аз дасти дуввум, яъне аз ин ширкатҳо харидорӣ мекунанд. Ва табиист, сухани ниҳоӣ дар муқаррар кардани нархи маводи сӯхт дар Тоҷикистон аз сӯи ин ширкатҳо ироа мешавад. Аз бадсухан ҳама безор ва ё муҷозоти ҷавонони гаппарто идома дорад. Раёсати корҳои дохилии Душанбе мегӯяд, ин бор як омӯзгори Донишгоҳи молия ва иқтисоди кишварро барои таҳқири як духтар ҷазо дод. Тӯли моҳҳои ахир чандин нафаре, ки барои бадрафторӣ нисбати ҷинси латиф боздошту ҷарима шуданд, аксаран ронандаҳои мусофиркашониҳо буданд. Таври Сарвинози Рӯҳулло мегӯяд, зоҳиран омӯзгори боздоштшуда аз ҷои кораш низ маҳрум шудааст. Донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон эълон кард, ки омӯзгори боздоштшуда дигар корманди ин муассисаи таълимӣ нест. Ин омӯзгори 24сола ахиран барои таҳқир ва дашноми як донишҷӯдухтар барои 5 рӯз ҳабс шуд ва 2 ҳафта пеш аз ин ҳодиса аз кор рафта будааст. Масъулини донишгоҳ мегӯянд, сабаби тарки кор кардани ин корманд сафар ба хориҷи кишвар гуфта мешавад. Масъулини Раёсати корҳои дохилии Душанбе ахиран хабар доданд, ки аз боздошти омӯзгор Шарифҷон Розиқов як ҳафта сипарӣ шуда буд ва ин ҷавон рӯзи 22 ноябр як духтари 23соларо дар мазҳари ом дашном додааст. Ҳукми ин ҷавон дирӯз аз сӯи додгоҳи ноҳияи Синои пойтахт эълон шуд ва мақомот Шарифҷон Розиқовро бо иттиҳоми майдаавбошӣ ба 5 шабонарӯз ҳабс кардаанд. Назари худи ин омӯзгори ҷавон то ҳол маълум нест, ки гуноҳи худро эътироф кард ё на. Вале донишҷӯи Донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон, ки ҷониби шикоятгар аст ва ин ҷавон ба ҳайси даъвогар дар ин парванда ширкат кардааст, дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки дар ҳодисаи ҳафтаи пеш аз рафтори омӯзгори худ хеле нороҳат буд. Ин донишҷӯ духтар, ки нахост номаш гуфта шавад, хабари гаппартоии фаҳши мардонро борҳо шунидааст, вале гуфт, ки гаппартоии як мард ба сӯи ва он ҳам як омӯзгор ба сӯи духтарон обрӯи муаллимро дар ҷомеа коста мегардонад. Дар Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон гуфтанд, ки дар 3 моҳи охир дасти кам 4 духтар аз гаппартоии қабеҳи мардон ба ин ниҳод шикоят кардааст ва аксари онҳо сокинони пойтахт буданд. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Имрӯз Комиссияи марказии интихоботи Гурҷистон исми барандаи даври дуввуми интихоботи президентиро эълон кард. Саломе Зурабишвили тақрибан дар тамоми шаҳрҳои бузурги ин кишвар аксари раъи мардумро ба даст овардааст. Президенти Гурҷистон барои 6 сол интихоб мешавад, аммо дар оянда раҳбари давлатро на мардум, балки аъзои парлумон ва намояндагони мақомоти маҳаллӣ муайян хоҳанд кард. Саломе Зурабишвили, вазири собиқи умури хориҷии Гурҷистон, дар даври дуввуми интихоботи президентӣ дар он кишвар пирӯз шуд. Вай дар муқоиса ба рақибаш, номзади мухолифин Григол Вашадзе, тақрибан 20% раъи бештар ба даст овард. Мо имрӯз билохира гузаштаи худро қотеона рад кардем, ки монеи устувории ҷомеа, пешрафт ва наҷоти кишвар мешуд. Интихоби мо Гурҷистони амн, як кишвари озод аст, ки шаҳрвандон дар он ҳуқуқи баробар доранд. Интихоби мо муколама бо онҳоест, ки имрӯз ба тарафдорӣ аз ман рай надоданд. Саломе Зурабишвили ба ҳайси номзади мустақил вориди интихоботи президентӣ шуд, аммо ҳизби ҳокими Орзуи Гурҷӣ аз ӯ пуштибонӣ кард. Ба фарқ аз рақибаш, ки дидгоҳи ғарбгароёна дорад, Зурабишвили тарафдори тақвияти ҳамкорӣ бо Москав аст. Григол Вашадзе бо вуҷуди шикаст дар интихобот афсурдаву нигарон нест. Натиҷа муҳим нест. Мо ба ҳадафҳои асосии худ, аз ҷумла муттаҳид кардани нерӯҳои мухолифин, расидем. Мо тӯлонӣ боқӣ хоҳем монд. Ҳамааш тоза шурӯъ шуд. Даври дуввуми интихоботи президентӣ дар Гурҷистон бемоҷаро нагузашт. Намояндагони мухолифин ҳукуматро барои таъқиби фаъолон муттаҳам карданд ва нозирон аз қонуншиканиҳо дар ҳавзаҳои интихоботӣ гуфтанд. Ин шармандагист. Мо шоҳиди беобрӯӣ ба ном ҳукумат шудем. Мутаассифона, онҳо боқимондаи машрӯиятеро, ки доштанд, аз даст доданд. Ин охирин интихоботи президентӣ дар Гурҷистон аст, ки бо ҳузури мардум сурат мегирад. Аз соли 2023 раҳбари Гурҷистонро як ҳайати иборат аз 300 нафар интихоб хоҳад кард. Шумо барномаи хабарии Радио Озодиро тамошо доред. Тоҷикистонро аз 20 миллион доллар қарзи имтиёздор маҳрум карданд. Қарор буд Тоҷикистон аз Бунёди субот ва рушди Авроосиё, як созмони молиявии зери назорати Русия, ин миқдор қарзи имтиёздор дарёфт кунад. Бо гузашти 2 сол аз имзои созишномаи қарзӣ, маъмурияти ин хазина ҳоло эълон кард, ки 20 миллионро ба Тоҷикистон намедиҳад. Чаро? Ба ин суол ҳамкорам Абдулло Ашуров посух медиҳад, ки ҳоло бо мо дар студия аст. Абдулло, салом. Бигӯ, чаро хазина аз додани 20 миллион қарз ба Тоҷикистон худдорӣ мекунад? Салом, Шаҳло. Бунёди субот ва рушди Авроосиё мегӯяд, ба далели иҷро нашудани чанд шарт аз сӯи Тоҷикистон ихтисоси 20 миллион доллар қарзро қатъ кардааст. Маъмурияти хазинаи субот ва рушди Авроосиё барои ихтисоси 40 миллион доллар 2 сол пеш ба Тоҷикистон ризоят дода буд, аммо бар ивази 21 шарт, ки онро бояд кишвар иҷро кунад. Дар ин муддат Тоҷикистон бо ваъдаи иҷрои шартҳои хазина 20 миллион долларро дарёфт кард, аммо акнун маъмурияти фонд бинобар иҷро нашудани шартҳо дар муҳлати муайяншуда додани қисмати боқимондаи ин қарзро ба Тоҷикистон қатъ кард. Сергей Горбачев, як масъули Бонки Авроосиёи таҷдид ва рушд, гуфт муҳлати додани қарз чанд дафъа бо хоҳиши ҷониби Тоҷикистон дароз карда шуд, вале муҳлати ниҳоии додани он моҳи май имсол анҷом ёфт ва Тоҷикистон дигар наметавонад онро дарёфт кунад. Хуб, дар мавриди шартҳо гуфти Абдулло, нахуст бигӯ ки ин чӣ шартҳо аст ва чаро ин созмон бар ивази қарзи додааш дар назди Тоҷикистон шарт мегузорад? Шаҳло, ҳоло аксар созмонҳои байналмилалии молӣ ҳангоми додани қарз ва ё грант дар назди кишварҳо шартҳои гуногуне мегузоранд ва хазинаи суботи рушди Авроосиё низ истисно нест. Тавре гуфтам, хазина дар назди Тоҷикистон 21 шарт гузошта буд, аммо иҷро нашудани се шарти асосӣ боис шудааст, ки хазина аз додани пул худдорӣ кунад. Нахуст ин ки хазина мегӯяд як ширкати давлатии Тоҷикистон, ки қаблан аз хазина қарз гирифта буд, онро бозпас намедиҳад ва ҳукумати Тоҷикистон ҳам барои ҳалли он чорае наандешидааст. Шарти дуввум, ки иҷро нашудааст, ин кам кардани фарқияти қурби расмӣ ва қурби бозории асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон аст. Хазина мегӯяд як муддат ин масъала ҳал шуд, аммо дубора фарқият дар бозори қурби расмӣ ва ғайрирасмӣ дар Тоҷикистон ба вуҷуд омад. Хазина ҳамчунон аз Тоҷикистон хоста буд, ки дар мавриди суду зиёни аз андоз озод кардани бархе аз ширкатҳо ҳисобот пешкаш кунад, аммо Тоҷикистон дар иҷрои ин тарҳ низ таъхир кардааст. Бинобар ин хазина аз додани 20 миллион қарз айни ҳол ба Тоҷикистон даст кашидааст. Фаҳмод шуд. Сипос, Абдулло, барои суҳбат. Ман барномаро идома медиҳам. Як пажӯҳиш дар ду минтақаи Тоҷикистон муайян кардааст, ки барои занони бешавҳар ва талоқдида дар ҷомеаи суннатӣ ба сар бурдан кори осон нест. Худи ин занон ҳам иқрор шуданд, ки ба иллати танҳоӣ аз эҳтирому эътимоди камтар бархурдор буданд. Ин ҳам дар ҳолест, ки ҳар сол дар Тоҷикистон ҳазорҳо зан бо мушкилиҳои гуногун аз шавҳарони худ талоқ мегиранд ва гурӯҳе ҳам бо чанд фарзанди ноболиғ танҳо мемонанд. Сарвинози Рӯҳулло ин мавзӯъро идома медиҳад. 24 соли ахир Раҷабгул барои фарзанди ягонааш ҳам падару ҳам модар аст. Дар даврони ҷӯшу хурӯши ҷавонӣ ӯ дарк намекард, ки набудани мард дар хона дарди сараш мешавад. Вақте ки ман кор мекардам структураи ҳарбӣ ба манам мегуфтанд, ки ту дуруни мардако гуфта мана дашном медоданд. 2016 мана заданд. Раҷабгул Маҳмадқулова сокини маҳаллаи Пахтакори ноҳияи Сино аст. Ӯ мепурсад, чаро дар ҷомеаи тоҷик барои он ки зан туҳмат ва таҳқир нашавад, ҳузури мард ҳатмист? Як пажӯҳиши ахири созмони ҷаҳонии International Alert ҳам таҳти унвони зиндагии шоиста дар ду минтақаи Тоҷикистон, Суғду Хатлон, муайян кардааст, ки аксар занони ҷудошуда ва фарзандони онҳо гурӯҳи хеле осебпазиранд, зеро занҳои танҳо зери маломати ҷомеа қарор мегиранд. Сабаб ки мумкин ки дар хона ё мард нест, занако гап мезананд, байни ва ё мард доранд ва ё гап мезананд, байни худшон мумкин мувофиқ намебиёнд. Акун чӣ масъалае ки аз тарафи мо буд, мо фаҳмонатӣ кардем. Равоншиносон мегӯянд, ин падида ба равони зан таъсир мерасонад. Ҳамсояҳои Раҷабгул ҳам мегӯянд, ӯ ҳамеша асабӣ аст. Ҳамун магазинам мерем, меоям, кӯдакоро санг қати мезана. Ина чӣ проблема, кадомаша гӯям ман шумо ба? Занони бешавҳар ва ё талоқдида мисли Раҷабгул аз назари мардони тоҷик аз эҳтирому эътимоди камтар бархурдор будаанд. Зан ки аз шавҳар ки зани шавҳараш ки бандагӣ кард, бояд зан шавҳар кунад. Худи бонувон мегӯянд, мавқеи иҷтимоии зан метавонад ба хушбахтӣ ва обрӯи вай афзояд ва баръакс халали ҷиддӣ ворид кунад. Ин чизро албатта мушоҳида мекунем, ба қавле ки қурбоқа шу дорад, обрӯ дорад. Ҳамин хел матало ҳаст дар урфият, ҳамин ба ёи мо гуфтанд. Бидуни мард тамоми умр зистан на танҳо худи занро ба мушкили фаровони равониву иҷтимоӣ гирифтор мекунад, балки фарзандони ин гурӯҳи занон ҳам аз ҷои холӣ будаи мард дар канори модарашон азият мекашанд. Ва зиёрати як тифли паланг аз шаҳри Шимлӯи Ҳиндустон сокинони маҳаллиро ба даҳшат овард, вале аз онҳо дида бештар ин ҳайвони нодир ваҳшатзада шудааст. Ӯ дар зери як мошине дар майдони канори додгоҳи шаҳр пинҳон шуд. Ба эҳтимоли зиёд паланги хурд дар ҷустуҷӯи модараш ба ин шаҳр, ки замоне пойтахти тобистонаи мустамликадорони Британияи Кабир будааст, раҳсипор гашта буд. Мақомот ҷангалбонҳои мамнуъгоҳи маҳаллиро даъват карданд. Паланг аз зери мошин берун ва ба байторон барои тафтиш интиқол ёфт. Барои имрӯз барномаи хабарро хулоса мекунем. Агар мехоҳед хабару гузоришҳои аз ин бештарро пайдо намоед, пас даъват мекунем, ки ба вебсайти мо cw.ozodi.org биравед. Саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ барои шумост. Озодӣ Видео, канали махсуси мо дар Ютуб низ. Фардо шуморо бо хабарҳои нав мунтазир мешавем. То он вақт Худо нигаҳдори ҳар яки шумо азизон бошад.